ҳамдиёрони азиз салом алайкум. имрӯз 23 бошад. 23 ноябри соли 2024 мебошад. қарор дорем дар деҳаи Чорбоғи ноҳияи Варзоб. меҳмонии мо омадан бобои нуронии мо аз Истаравшан ҳоҷи Мирғиёс. Дуруст ме? Хуш омадед ака. Хуш омадед. Ба гурӯҳи ангур бабо. Омадан ки аз мо решаи алафи шоҳалаф дархост кунанд ва барои ҳамин гуфтанд ки мо ба чашми худамон бинем шоҳалафаш чӣ будани. Ба ҳар ҳол камтар дер кардан, мо даравида будем, хунукӣ омад, аллакай шоҳалаф дигар ашунамо намекунад. Лекин ҳамин будагиша овардем, нишон додем. Манаи шоҳалафе ки аввали моҳи ноябр мо дарав кардем. Чанд дигар намерояд, боло намеравад, чунки ин хунукӣ омад, зард шудааст. ҳоҷи бобо, мана шумо як инҷа шинед. Мана бинед, даст кунед. Чӣ мемонанд амин? Амин алафи монанд. Ҷугорим аст. Ҷабари не. Ҷугори? Алаф бемонанд. Алаф бемонанд. Ҷугори чӣ гуфтед? Ҷугори не. Ҷугори ва не? Не, ва сахт бешад. Ҷугори ин мулоим. А ҷугори ҳам мулоим ми? Мулоим. ҳамдиёрон азиз, шумо ҷугори кор ҳастед ми? Ҳам мекорим, ҷои мо мекорам. Медонед на уже ҳам ҷугори аст. Ин аз ҷугори ҳам маҳинтар ми? Маҳин аст. Ин маҳин. Ин алаф аз ҷугори ҳам маҳин гуфтодиам. Ман мутахассиси профессионали ҷугори парвару алафпарвару молдор, ҳай молдори ҳам медонем, мо мекунем, лекин дар шинохтани ҷугори, сорти ҷугори, навъи ҷугори ман намедонам. ҳозир мана ҳоҷи бобо даст кардан, гуфтанд ки ин алаф, ин маҳинтар. Дуруст? Мана имҷа мо як дона шинондагӣ бидем, ҳамин рӯз аллакай як 20 дона шудагӣ, 20 дона шудагӣ. Худо хоҳад ман баҳор иро канда донаашро зиёд карда мешонам. Шумо ин куҷо бурданед? Мо Истаравшан бурдам, ҷо боғ карданед, ҳамин алаф. Алаф. Алафи боғ. барои аз ҳамин беалафӣ биромадан ҳамина мебаред мешонед. Ина бурда шинонед ку ҳоҷи бобо. Алаф ҳамин қадар бисёр мешавад, аммолу ҳолотон бисёр мешавад. аз ҳама зиёд шуда биромада мерад ин дунё. ҳамин заминотон биромада меравад. ҳамдиёрони азиз, мана мо ҳоҷи бобо омадан аз мо дархост кардан, мо овардем нишон додем. маъқул шуд ми? Маъқул. мегиред ми? Мегирем. мана шумо ҳам дархост кунед шоҳалафро барои шумо. мо охири январ аввали феврал дастрас мекунем дар рӯзи стаканчик ва як реша. мумкин сабз набошад, мешонед баъд сабз мешавад. лекин гуфтамонам ҳамин чи чуқури тарбуз борем, ҷӯяи тарбуз борем, чуқур мегиреду. ҳар як ҷӯя 1 метр 1 метру. баъд даруни ҳамун ҷӯяда ҳар як 50 сантиметрда дар маркази ҷӯя мешонед. баъд оба сар метед. баъд ҳамин калон ки шуд, ҳамин рӯи замин поёнтар дарав карда гирифта мегиред. шумо гуфтед ки бо трактор дарав мекунам. Трактор дарав. шумо ҳамин чархи трактортона, ҳамин расчоти чархи трактора мегиред. ҳамон расчот кардам вай мемонем. замина нигоҳ карда ҷӯя мекашед. майлаш. ҳамдиёрон азиз, дар паноҳи худо бошед. ва ҳоҷи Мирғиёс ака як ҷавон ташаккур мегӯем, меҳмони мо шуданд. хуш омадед ака. дар паноҳи худо бошед. Аллоҳу акбар.